Тоҷикро бар муқобили мизбон бибинем. Ҳоло довари марказ дар майдон омода аст ва ҷуфт аллакай пайдо мешавад. 20 сол дорад паҳлавони тоҷик Шаҳбоз Саидаброров бар муқобили рақиби 24 мубориза мебарад. Ҳоло бибинед оморро, дар он ҷо 0-0 буд паҳлавони мо. Тариқи пон 66 фоизи дидори паҳлавони тоҷик ва рақиб 68 аст. Аммо ин хоб Муҳаммадмурод Абдураҳмонов таҳти роҳбари Ҳикмат Рауф Ҳикматов машқварзӣ мекунад. Ҳоло мухлисони ӯзбек ҳама ба хотири ҳастанд. Ҷон Рамайкерс Оланд сари таъзим фуруд меорад ва аввал паҳлавони мо мебарояд. Бисёр оромона мебарояд, бисёр оромона. Ин паҳлавонест ки ҷоизадори чемпионати Ҷумҳурии Тоҷикистон аст ва бо мо Рауф Ҳикматов ҳамсӯҳбат шудем. Гуфт як ҳамдолори худро дидорро дод ва Комрон Нуруллоев паҳлавони мизбон аст. Мухлисон ҷамъ омаданд. Як ҳолати бисёр пурҳассос аст. Мубориз нобаста аз рақиб ки дар муқобили ту меистад, муборизаи хубро нишон дид. Хоб, Шаҳбоз бар муқобили Комрон Саидаброров ва Комрон Нуруллоев паҳлавони тоҷик пироҳани сафед ба бар кардааст. Ҳаҷми ҳаракат бубинед, на шитоб қадар лозим нест. Нуралиев сари китф, амале ки Шаҳбоз Саидаброров донишҷӯи донишкадаи тарбияи ҷисмонӣ ба номи Ҷаҳон паҳлавон Саидмумин Раҳимов аст. Дар кумика на ҳолати доштан ҳаҷме мешавад, онҳо дубора бармехезанд. Хуб, Саидаброров, Нуралиев як фазое ки дар он ҷо барои бояд Шаҳбоз ин ҳаракат, ин садоро нашунавад, фақат ҳушу гӯшаш ба гӯштин гирифтан бошад. Нуралиев дар замин, на инҷо фақат як ҳаракат буд, ягон имтиёз нест. Саидаброров ҳарду доштанд, атрофи якдигар чарх заданд, дастро мустаҳкам доштааст. Шаҳбоз бубинед, акнун мустаҳкам доштааст, қавӣ медорад як тараф ва бояд ҳуҷум кард, наистад. На паҳлавони ӯзбек гӯштин гирифтан нахостааст. Намедонам ҳоло фақат дастканӣ аст, шояд барои ҳар ду шидо нишон медиҳанд агар ин ҳолат такрор шавад. Комронҷон, аммо Шаҳбозҷон ба пеш. Ҳоло дубора рақиб ҳам достини Шаҳбозро доштааст. Ҳоло ҳуҷум нест. Паҳлавони мо хост камар дарёфт кунад. Бубинед, ҳоло дар ин ҷо Комрон Нуруллоев замин меафтад. Шидо нишон медиҳанд. Сар шуд кори доварон. Баъзан ҳолат Рамзи Шамиров мегӯяд ки на, доварон адолат пеш аст, на, аммо баъзан таъсири доварон ҳам аст. Хуб, бигзор як шидо ҳеҷ нақше надорад. Мубориза идома мекунад. Оҳо, ҳолати замин нигоҳ доштан. Комрон дар ҳол худро канор бурд ва Шаҳбоз бошад самти дигар. Агар озаре набошад, пас гӯштин, агар шидо набошад, гӯштин хуб идома мекунад. Аммо бояд эҳтиёт кард Шаҳбоз ки дар ин ҷо шидоро ба назар мегиранд. Бубинед, оҳо, як ҳуҷуми хуб, аммо Комрон канор рафт. На, ин беҳуда аст. Комрон дар замин худро фаъол нишон медиҳад, ҳоло ки довари марказ бояд дар ин ҷо нақши Шаҳбозро медид. Бубинед, ҳолати такрор ҳам нишон медиҳад. Шидо барои Комрон куҷо аст? Довари муҳтарам, камфаъолии паҳлавони ӯзбек. Шаҳбоз ба пеш рафтан барои ӯ лозим аст. Ҳоло ҳуҷумҳои пай дар пай аз ҷониби Шаҳбоз Саид Аброров аст. На, инҷо кореро анҷом дода наметавонад рақиби ӯ. Ҳолати ла додани даст намешавад. На, аҷме мате шавад. Мате. Дӯстони азиз, акнун намедонам 4 дақиқа чӣ гуна сипарӣ мешавад. Ҳоло як вазар, як шиду каме корномаи паҳлавони моро каме каме ҳам бошад доғдор кардааст. Ин аз ҷониби довар буд, аммо ҳаракатҳои пайваста, ҳаракатҳои паҳлавони тоҷик Шаҳбоз ба пеш меравад. Сари кит нишастанд. Кор ба гол Москва мерасад. Аммо паҳлавони ӯзбекам ба пеш болошо гирифтан. Як кас аз онҷо садо мекунад. Як мухлис. Инҷо баръакси ҳол ҳарчанд Комрон хост ки амалеро нишон диҳад, худ лаҳзае буд ки зери бубинед баръакси ҳол мешавад, аксул амал мешавад. Ҳатто вазаре ҳам наздик буд. Дар инҷо метавонед Шаҳбоз аз ин мавқеъ рақибро афтонад, аммо кам фаъол набошад Шаҳбоз, ки ин шидои дуюм баъдан каме доғ бузургтар мекунад. Хоб, Шаҳбоз ҳоло хуб доштааст. Бубинед Комронро, худро аз минтақаи зард дур мебарад ва Шаҳбоз бояд баръакси ҳол шидо. Мухлисони азиз, шидои дуюмро барои паҳлавони мо нишон доданд. Хоб, ҳаракат. Як ҳаракати зебои паҳлавони мо. Шидо барои чӣ намедиҳам барои рақиби ӯ? Доварони азиз, ҳар ҳуҷуме ки аз ҷониби паҳлавони мо аст, диде Шаҳбоз фақат афтодан, дигар ҳеҷ ҷое боқӣ намондааст. Як ҳаракати дигар дастро раҳо мекунад ва ин раҳо кардани даст имкониятро аз даст додан аз Шаҳбоз. На, намешавад. Бисёр довари мураббӣ ӯзбек барои Комрон Нуруллоев маслиҳат медиҳад. Ҳоло мураббӣ Шаҳбозро онҷо нишона медиҳанд. Муҳаммад Мурод Абдураҳмонов дар онҷо, аммо Рауф Ҳикматов ҳам бояд мерафт дар онҷо, барои маслиҳат медод. Шаҳбоз, чиро интизор ҳастӣ? Шидо барои чӣ намедиҳад? Бовар кунед. Ҳатто Муҳаммад Абдураҳмонове ки вазифаи ҷонӣ аст баромадан ба мураббӣ, ҳатто мубориза мебарад. Лозим аст, охир барои лозим аст ки чун Шаҳбоз Саид Аброров барои ҳуҷум кардан боло камарро хуб дошт. Ана як ҳуҷуми дигар намехоҳад. Бовар мекунед, Комрон Нуруллоев гӯштин гирифтан намехоҳад, аммо ду шидое ки барои паҳлавони мо нишон доданд аз куҷо аст? Аз фазо омадааст. Ҳатто довар як бор ишора намекунад тариқи дастон ки ангуштон ки ҳам мизбонам чандин маротиба дасткашӣ дошт. Мубориза идома меёбад. Бубинед, Комрон дур меравад, аллакай худро дифоъ кардани аст. На, и бояд худро раҳо кунад аз инҷо. Мате мегӯям, на, мате не, бигзор давом ёбад. Бовар кунед, Шаҳбоз Саидаброров мардонавор мубориза мебарад, ягон ҷои сухан нест. Офарин, ҳар ҳаракате ки аз ҷониби ӯ аст бисёр қобил ва ҷолиб аст. Маълум аст, ки мизбон аст Комрон. Оҳо, инҷо хатар дошт, ин ҳам хатар дошт, ин ҳам хатар дорад. Ду тарафе ки аз инҷо ин лаҳза хатар дорад. Дар асл ана ин навбат хатар буд барои паҳлавони мо. Шидои сеюм таҳдид барои бохт аст ва хансоки маки Нуралиев Нуруллоев дар инҷо ба нишони биринҷӣ мерасад. Аммо бовар кунед, ман ҷои сухан надорам ва ин паҳлавони тоҷик, ки бисёр ҳам муборизаи хуб бурд, хаста набошад, он барои мо нишони биринҷӣ аст. Ҳаракатҳо ҷолибияти гӯштини ҷудоро нишон дод. Чанд ҳаракате ки буд, маълум аст, ки Комрон худ нест аз он нишони биринҷие, ки ба гардан овезон мекунад, он қадар шод нест, чунки он ҳаракате ки бояд барои паҳлавони мо. Congratulations, this is first medal in a Grand Slam. Kamran Nurillayev. Бовар кунед, дӯстони азиз, мухлисони гӯштини ҷудо, Шаҳбоз Саидаброров боре ба тахта пушт нафта, лоақал як паҳлавон афтидааст. Ин паҳлавон қаҳрамонона барои мо аллакай нишони биринҷӣ дорад. Чанд ҳуҷуме ки аз ӯ буд дар он ҷо, Муҳаммад Абдураҳмонов, шояд агар ҳам Рауф Ҳикмат ҳам дар он ҷо ҳузур медошт, барои Шаҳбоз Саидаброров аллакай мо боварӣ доштем, ки нишон ҳам дор набуд. Ягон ҷои баҳс надорад, аллакай ин Шаҳбоз Саидаб